салом тамошобинони гиромӣ, барномае дар мавзӯи рӯз аст бахшида ба шарҳу тавзеҳ ва татбиқи амалии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф. ҳамдиёрони азиз, боиси ифтихору сарфарозист ки ташаббуси навбатии Тоҷикистон таҳти унвони 10-солаи байналмилалии оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда солҳои 2027-2036 бо қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул гардид. ин рӯйдод идомаи мактаби сулҳофарии пешвои муаззами миллат буда дар таърихи давлатдории Тоҷикистони муосир боз як саҳифаи тозаро кушод. дар арафаи таҷлили ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 29-солагии рӯзи ваҳдати миллӣ қабул гардидани ин санади байналмилалӣ ва ҳамзамон қабул ва мавриди амал қарор гирифтани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф далели бебаҳси сиёсати башардӯстона, хиратмандона, адолатпарваронаи давлату ҳукумати Тоҷикистон бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳисоб меравад. бо иқдомот ва ташаббускориҳои беназири худ бар нафъи ҷомеаи ҷаҳонӣ Тоҷикистон бори дигар собит намуд ки дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи он инсон ҳамчун арзиши олӣ меистад. ҳимояи инсон ва ҳуқуқу озодиҳои ӯ сарчашмаи конститутсионӣ дошта, ба воқеан ҳуқуқбунёд ва иҷтимоӣ будани Ҷумҳурии Тоҷикистон далолат мекунад. қабули Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф идомаи ин сиёсати инсонпарварона аст. талаботи моддаҳои 5, 12, 14 ва 21 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф мақомоти тафтиши пешакиро ӯҳдадор менамояд ки таҳқиқу тафтиши парвандаҳои ҷиноятиеро ки зери амали Қонуни авф қарор мегиранд дар истеҳсолот қатъ намоянд. ин моддаҳои қонун мақомоти бевосита татбиқкунандаро муқаррар намуданд. тибқи талаботи моддаи 159 Кодекси мурофиавии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, тафтиши пешакӣ бо парвандаҳои ҷиноятӣ аз ҷониби мақомоти прокуратура, корҳои дохилӣ, амнияти миллӣ, мубориза бо коррупсия ва назорати маводи нашаовар амалӣ карда мешавад. бо мақсади баррасии масъалаҳои зикршуда ба барнома даъват намудаем Фаррух Рауфзода, прокурори калони раёсати назорати тафтишоти пешакӣ дар мақомоти прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон, мушовири адлияи дараҷаи 1. Абдулҳақ Раҳматуллозода, муовини сардори раёсати тафтишотии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, полковники милитсия. Рустам Шарифзода, сардори шуъбаи раёсати тафтишотии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, подполковники адлия. Фарҳод Асламзода, муфаттиши калони раёсати тафтишотии Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, майёри адлия. бояд қайд намуд ки моддаи 161 Кодекси мурофиавии ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон тобеати тафтишотии парвандаҳои ҷиноятиро муқаррар намудааст ки кадом ҷиноятҳое дар қисми махсуси Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда аз ҷониби кадом мақомот мавриди тафтишоти пешакӣ қарор мегиранд. Фаррух Рауфзода, моддаҳои Кодекси ҷиноятиро ки ба тобеати тафтишотии мақомоти прокуратура тааллуқ дошта зери амали Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф қарор мегиранд, шарҳу тавзеҳ медодед. дар қонунгузории мурофиаи ҷиноятӣ тасниф аст, таснифи меъёрҳои қонуни ҷиноятӣ вобаста ба тобеати тафтишотии мақомот ва ба мақомоти прокуратура дар маҷмӯъ 185 моддаи Кодекси ҷиноятӣ мансуб аст ва мо таҳлил кардем аз ин шумор 130 моддаи Кодекси ҷиноятӣ ба санади авф мансуб аст. дар баробари ин 55 моддаи дигар ки он дар баъзе ҳолатҳо пурра татбиқ намешавад қонун ё ин ки қисми онҳо татбиқ мешавад. масалан меъёри умумӣ ҳаст дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф ки нисбати шахсоне ки ҷиноятҳои аз беэҳтиётӣ содир намуданд, ин қонун татбиқ карда мешавад. татбиқ қонун чи аст? Яъне агар маводҳои санҷишӣ бошад дар мақомоти прокуратура, онҳо бинобар татбиқи санади авф аз оғози парвандаи ҷиноятӣ бе оғози парвандаи ҷиноятӣ рад карда мешаванд. инро шаҳрвандон бояд донанд. агар парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда бошад
бо гузарондани камтарин ҳаракатҳои тафтишотӣ қонуни авф татбиқ карда мешавад ва парвандаи ҷиноятӣ қатъ карда мешавад бо татбиқи санади авф. ва масалан ҳаст як меъёр дар кодекси ҷиноятӣ моддаи 108 аз беэҳтиётӣ ба марг расонидан. Ин ҷинояте аз беэҳтиётӣ содир шудааст ва бевосита ин фарвандаи ҷиноятӣ ки бо ҳамин модда бошад ҳатман қатъ карда мешавад, мавод рад карда мешавад. хуб, меъёри дигари умумие ки дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф аст, он аст ки парвандаҳои ҷиноятӣ оид ба ҷиноятҳои начандон вазнин ва миёна бинобар татбиқи санади авф қатъ карда мешавад. аммо бинандагони гиромӣ бояд донанд, ки аз ин қоида истисноҳо мавҷуданд. Яъне меъёрҳое ҳастанд дар кодекси ҷиноятӣ, ки новобаста ба ин қоидаи умумӣ онҳо ба тариқи истисно татбиқ карда намешаванд, ҳарчанд ки ба ҷиноятҳои начандон вазнин ё миёна мансуб бошанд ҳам. Дар баробари ин бояд гуфт, ки қоидаи умумӣ он аст, ки ҳамаи он ҷиноятҳое ки барои он кодекси ҷиноятӣ, яъне раводиди кодекси ҷиноятӣ ҷазои қатл, ҳарчанд барои он моратория ё ки муваққатан манъ карда шуданд, ё ин ки ҷазои якумра маҳрум сохтан аз озодӣ пешбинӣ шудааст, нисбати онҳо қонуни авф татбиқ карда намешавад. Масалан, одамкушӣ, хуб, дар ҳолатҳои вазнинкунанда вай ҷазои қатл пешбинӣ кардааст, лекин он умуман татбиқ намешавад. қисми яки он ҳам, қисми дуюи он ҳам татбиқ намешавад. Чунки ҳаёти инсон як неъмати ҷуброннопазир аст, ки он бо конститутсияи кишвар моддаи 18 кафолат дода шудааст ва ба ҳеҷ ваҷ яъне ҳаёти инсонро баргардондан мумкин нест. Ба ҳамин хотир яъне бо риояи ин муқаррароти конститутсионӣ қонуни авф нисбати шахсоне ки ҷинояти одамкушӣ содир карданд татбиқ карда намешавад. Меъёри дигарро шарҳ додан лозим аст, ки дар қонуни авф вобаста ба меъёрҳои ки вобаста меъёрҳои кодекси ҷиноятӣ ки ба тобеати тафтишотии прокуратура мансуб аст, боз истисноҳо ҳастанд. Яъне вобаста ба хавфнокии ҷамъиятии ин ё он кирдор. Масалан, моддаи 130 одамрабоӣ, яъне шахсро аз озодии ҳаракат маҳрум мекунанд, нисбати вай зӯроварӣ ба ҳаёт ва саломатиаш хавфнок истифода мешавад. Ягон хуб қисми он ба қонуни авф мансуб нест. Яъне он аз аввал аз қисми як сар карда ҷинояти вазнин аст ва то охир мерасад ба ҷинояти махсусан вазнин. Ҳамин хел савдои одамон, моддаи 130 иловаи 1. ва барои ин содиркунандагони ин кирдор, новобаста ба он ки он кадом қисми ин моддаро содир кардааст, моддаи 130 иловаи 1-ро ин қонуни авф татбиқ намешавад. Вале масалан меъёрҳое ҳастанд, ки он фақат дар ҳолатҳои вазнинкунанда татбиқ намешавад ё ки бандубасткунанда. Масалан, ғайриқонунӣ маҳрум кардан аз озодӣ, моддаи 131 кодекси ҷиноятӣ. Ба ин меъёр танҳо қисми 1-2 татбиқ мешавад. Аммо қисми 3 ин модда, ки ғайриқонунӣ маҳрум кардан аз озодиро гурӯҳи муташаккил содир кунад, ё ин ки масалан он бо мақсади шаҳвонӣ содир шуда бошад ё бо мақсади истисмор ва ё ин ки аз беэҳтиётӣ боиси марге ҷабрида шуда бошад, қонуни авф татбиқ карда намешавад. Яъне он мувофиқи қоидаи умумӣ тафтиш мешавад, ба суд фиристода мешавад ва ба шахс ҷазои дахлдор татбиқ карда мешавад. ҳамин хел масалан меъёрҳое ки ироакунанда ё муаррификунандаи симои кишвар дар ҷомеаи байналмилалӣ аст, ин шиканҷа аст. Моддаи 143 иловаи 1 аст. Тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ ба муқобили ин ҷинояти номатлуб мубориза мебаранд. Яъне ин аз ҷониби мақомоти таҳқиқ ва тафтиш бо мақсади ба даст овардани нишондодҳои худиқрорӣ ё бо мақсади татбиқи ҷазо, хуб, истифодаи зӯроварӣ ва дигар усулҳои ғайриқонунӣ марбут ба истифодаи зӯроварии рӯҳӣ ё ҷисмонӣ ба шаҳрванд мебошад. албатта мафҳуми он хеле васеъ аст, ман мазмуни онро ифода намудам. Барои ин меъёр ҳам новобаста ба он ки кадом қисми модда аст, қонуни авф татбиқ карда намешавад. ҳамин тариқ
аз меъёрҳое ки мо зикр намудем ҳамагӣ 29% мо баровардем, яъне 55 ҷиноят ки он ҳам ба пуррагӣ не, қисми онҳо қисман татбиқ мешаванд ва қисман татбиқ намешаванд нисбати авф. Як нуктаро бояд ҳатман зикр намоем ки мутобиқи моддаи 13 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф нисбати шахсоне ки дар ҷустуҷӯ қарор доранд новобаста ба мавҷудияти розигии онҳо, яъне қонуни мазкур татбиқ карда мешавад. Аммо боз дар ҳамин меъёр гуфта шудааст ки агар шахсе ки дар ҷустуҷӯ қарор дорад ё ин ки шахсе ки дар раф тафтиш қарор дорад ба татбиқи қонуни авф норозигӣ изҳор кунад, нисбати ӯ қонуни авф татбиқ карда намешавад ва мутобиқи қоидаи умумӣ тафтиш ба итмом расонида парванда ба суд фиристода мешавад. бо тарзи оддитар агар гӯем, шахс дар ҷустуҷӯ қарор дорад вале худро бегуноҳ ҳисоб мекунад. Вай ҳуқуқ дорад ки бо ягон тарз ба тафтишот маълум кунад ки ӯ ба татбиқи авф розӣ нест. Метавонад ҳозир шавад, метавонад ҳозир нашуда ҳамин норозигии худро баён кунад. Дар ин маврид қонуни авф татбиқ карда намешавад. Ҳамин хел дар рафти тафтиш парвандаи ҷиноятӣ шахс худро бегуноҳ ҳисоб мекунад ва изҳор мекунад ки ӯ гунаҳгор нест ва қонуни авф нисбати ӯ татбиқ карда нашавад. Дар ин маврид ҳам мувофиқи қоидаи умумӣ бо риояи принсипи эҳтимолияти бегуноҳӣ ки шахс то ба эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд гунаҳгор эътироф карда намешавад, тафтиш бурда мешавад. Ташаккур. Яъне ба хулосае омадан мумкин аст ки ҳангоми таҳияи лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф вобаста ба хавфнокии кирдори содир гардида, яъне ҷинояти содир шуда, аз беэҳтиётӣ ё қасдона содир шудани ҷиноят ва вобаста ба категорияи ҷиноятҳо, яъне дараҷаи вазнинӣ, яъне ҷиноятҳои дараҷаи начандон вазнин, миёна вазнин ва махсусан вазнин. Хоб ба инобати ин критерияҳо қонун таҳия гардидааст. Раҳматуллозода Абдулҳақ, шумо вобаста ба моддаҳои алоҳидаи кодекси ҷиноятӣ ки ба тобеати тафтишотӣ мақомоти корҳои дохилӣ дахл доранд ва бояд дар асоси қонуни авф қатъ карда шаванд, барои бинандагон равшанӣ меандохтед. тибқи қонуни мазкур шартгузорӣ танҳо дар 8 модда пешбинӣ шудааст. Яке ин моддаи 245 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, яъне азони худкунӣ ва исрофкорӣ. Моддаи 246 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне тасарруфи пулу молӣ ба тариқи кредит дода шуда. Моддаи 247, яъне қаллобӣ, тасарруфи молу мулк ғайр бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ. Моддаи 253, яъне расонидани зарари молу мулкӣ ба шахс. Моддаи 253 иловаи 1, яъне вайрон намудани қоидаҳои истифода ва меъёрҳои нерӯи қувваи барқ. Моддаи 257, яъне тасарруфи воситаҳои кӯмакҳои хориҷӣ. Моддаи 264, яъне ғайриқонунӣ додани кредит. Моддаи 292, яъне саркашӣ кардан аз супоридани андоз ва дигар пардохтҳо аз ҷониби шахси ҳуқуқӣ мебошад. Ин 8 моддае ҳаст ки шарти асосии татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф ин барқарорнамоии зарари аз ҷиноят расонидашуда мебошад. Мақсад ва ҳадафи асосии муқаррар намудани чунин меъёр ин ҳифзи ҳуқуқи ҷабрдида. Моддаи 237 яке аз ҷиноятҳое мебошад ки содиршавии ӯ нисбат ба дигар ҷиноятҳо хеле зиёд аст. Қисмҳои ҷавобгарии ҷиноятиро дар асоси моддаи 237 барои авбошӣ, яъне дағалона вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ки нисбат ба беэҳтиромӣ нисбат ба ҷамъият зоҳир мегардад, бо роҳи зӯроварӣ, таҳдиди истифодаи зӯроварӣ ва ё несту нобуд кардани амволи ғалб равона шудааст. қисмҳои якуми ин модда, яъне 237, ин ба категорияи ҷиноятҳои начандон вазнин дохил мешавад ва барои он қонунгузор то 2 сол муҳлати маҳрум намудан аз озодиро муқаррар кардааст. қисми дуюми моддаи 237 бошад
ин ҷазои маҳрум сохтан аз озодиро ба муҳлати то 5 сол муқаррар кардааст, ки ҳарду ин қисмҳо ба категорияи яке ба категорияи ҷинояти начандон вазнин, дигаре ба категорияи ҷинояти дараҷаи миёна мансубанд, ки тибқи қоидаҳои умумии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв бояд мавриди татбиқ қарор гиранд. Яъне шахсоне ки қисми 1 моддаи 237, қисми 2 моддаи 237 Кодекси Ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон содир кардаанд, мавриди татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қарор гирифта мешаванд. Аммо маҳдудият дар қисми 3 моддаи 237 пешбинӣ шудааст. Моддаи 237 қисми 3 ду аломати вазнинкунанда дорад. яъне яке ин вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ, яъне содир кардани авбошӣ бо истифодаи силоҳ ва предмети ба сифати силоҳ истифодашаванда. Дигар аломати вазнинкунанда ин содир намудани авбошӣ дар ҳолати рецидиви хавфнок ва ё махсусан хавфнок мебошад, ки маҳз маҳдудиятҳо дар ҳамин самт ҷориш гардидааст. ин маҳдудиятҳо нисбати шахсоне ки дар моддаи 1 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв зикр гардиданд тааллуқ надорад. яъне шахсе ки яъне занон, ноболиғон, мардони аз 55 сола боло, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар кардашуда, шахсоне ки дорои мукофотҳои давлатӣ мебошанд, шаҳрвандони хориҷӣ ба ин гурӯҳ мансуб нестанд. яъне агар ин шахсон қисми 3 ин моддаро содир карда бошанд, аз ҷавобгарӣ озод мебошанд. аммо вобаста ба субъектони дигар, дигар шахсон татбиқи ин қонун нисбати онон вобаста ба ин кирдорашон манъ аст, татбиқ карда намешавад, ба хотире ки аз дигар ҷиҳат ин ҷиноят ба категорияи ҷиноятҳои вазнин мансуб мебошад. дар хусуси ҷиноятҳое ки вобаста ба гардиши ғайриқонунии маводи нашавар, моддаи 200 Кодекси Ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҷавобгарии ҷиноятиро барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва ҳаммонандии онҳо муқаррар кардааст. қисми 1 ин модда, яъне моддаи 200 то 5 сол маҳрум сохтан аз озодиро пешбинӣ кардааст ва ин ба категорияи ҷиноятҳои дараҷаи миёна мансуб мебошад. шахсоне ки ин ҷиноятро содир карданд пурра мавриди татбиқи қонуни афв қарор дода мешаванд. парвандаҳои ҷиноятие дар истеҳсолоти муфаттишон ҳастанд, қатъ карда бояд шаванд. моддаи 201 Кодекси Ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин низ муносибати ғайриқонунӣ бо воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва ҳаммонандии онҳо ҳаст. аммо қисмҳои 1 ва 2 моддаи 201 мансуб ба ҷиноятҳои дараҷаи миёна мебошанд ва нисбати онҳо татбиқнамоии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв раво аст. аммо дар ин ҷо як маҳдудият танҳо дар қисмҳои 3 ва 4 моддаҳои зикргардида мебошад. як меъёри наве ки дар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қабул шудааст ва дар қонунҳои қаблӣ набуд, ин банди веи қисми 3 моддаи 200 ва банди беи қисми 3 моддаи 201 мебошад, ки ин меъёр дар қонунҳои қаблӣ вуҷуд надошт. ин чӣ меъёр аст? яъне содир намудани амалҳои ғайриқонунӣ бо воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва ҳаммонандии онҳо аз ҷониби гурӯҳи шахсон ва бо маслиҳати пешакӣ, агар ин кирдор ба миқдори кам содир гардида бошад, дар ҳамин ҳолат ҳам навобаста аз маҳдудиятҳои муқаррарнамудаи қонуни мазкур нисбати шахсон қонун татбиқ мегардад, шахсон аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешаванд, ки ин муқаррарот дар моддаи 3 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв оварда шудааст. дар моддаи 9 қонун як муқаррарот пешбинӣ шудааст вобаста ба ҳамин ҷиноятҳо, яъне ҷиноятҳое ки қисми 3, қисми 4 моддаи 200 ва 201 ҳастанд. шахсоне ки ин кирдорро содир кардаанд, навобаста аз маҳдудиятҳои дар қонун пешбинӣ шуда, навобаста аз муҳлати адои ҷазо 2 сол ҷазои онҳо кам карда мешавад. моддаи 212 Кодекси Ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятиро барои вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва истифодаи воситаҳои нақлиёт муқаррар кардааст. дар қисмҳои 1, 2 ва 3 моддаи мазкур, яъне ин ҷиноят дар умум ҷинояте аз беэҳтиётӣ содиршуда ба ҳисоб меравад.
ва қисмҳои 1, 2, 3 моддаи мазкур пурра мавриди татбиқи қонуни авф қарор дода мешаванд. як маҳдудият вобаста ба қисмҳои 4 ва 5 он пешбинӣ шудааст, ки он ҷавобгарии ҷиноятиро барои вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва истифодаи воситаҳои нақлиёт аз ҷониби шахсе, ки ҳуқуқи идора кардани воситаи нақлиёт надорад ва ё дар ҳолати мастӣ қарор дорад, нисбати онҳо татбиқ карда намешавад ва дар натиҷаи кирдори онҳо ба шахс ҷароҳати вазнин ба саломатӣ ва ё боиси марги инсон гардида бошад, татбиқ карда намешавад. қисми панҷуми ҳамин модда ҷавобгарии ҷиноятиро айнан барои ҳамин кирдорҳо, яъне шахсе ки дар ҳолати мастӣ қарор дорад ва ҳуқуқи ронанагӣ надорад, аммо кирдорҳои ӯ, яъне вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ӯ боиси марги зиёда аз 2 нафар гардидааст, мебошад, ки ин қисм низ мавриди татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф қарор дода намешавад. рустам шарифзода, принсипи гуманизми қонуни авф ҳатто ба шахсоне ки ҷиноятҳои алоҳидаи самти амниятро содир намуданд, хоб таъсир мерасонад. Масъалаи мазкурро чӣ гуна метавонед шарҳ диҳед? ба тобеияти тафтишотии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон тафтиш пеша, ки он парвандаҳои ҷиноятӣ дохил мешаванд, ки категорияҳои вазнин ва махсусан вазнинро ташкил медиҳанд. Навобаста аз ин доираи парвандаҳои ҷиноятие, ки салоҳияти он ба Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон рост меояд, дар доираи қонуни авф таҳти татбиқи қонуни авф қарор мегиранд. Ин моддаҳои 179 иловаи 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне маблағгузории терроризм, моддаи 187 ташкили иттиҳоди ҷиноятӣ ё иштирок дар иттиҳоди ҷиноятӣ, моддаи 189 барангехтани кинаю адовати динӣ, мазҳабӣ ва ё маҳалгароӣ, моддаи 307 даъвати оммавӣ барои зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 307 иловаи 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне барои содир намудани ҷинояти ташкили даъвати оммавӣ барои ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ, моддаи 307 иловаи 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне барои даъвати оммавӣ ҷиҳати ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ ё ташкили иттиҳоди экстремистӣ, моддаи 307 иловаи 3 барои ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ ё ин ки иштирок дар ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодҳои ҷамъиятӣ, динӣ ё дигар ташкилоте, ки нисбати он аз ҷониби суд қарори эътибори қонунӣ пайдо кардан дар бораи барҳам додан ё манъи фаъолияташ бинобар сабаби ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ қабул шудааст. Моддаи 307 иловаи 4 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне барои таълими динӣ хусусияти экстремистӣ дошта ё ки ташкили гурӯҳи шахсоне, ки ба таълимоти экстремистӣ фаро гирифта мешаванд, дар бар мегиранд. Пеш аз ҳама қайд кардан ба маврид аст, ки тибқи қисми 7 тибқи муқаррароти қисми 7 моддаи 3 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф, шахсоне, ки ҷинояти дар қисмҳои 1 ва 2 моддаи 179 иловаи 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне маблағгузории терроризмро содир кардаанд, агар маблағгузорӣ аз 1000 сомон кам бошад, нисбати доираи ин шахсон қонуни мазкур пурра татбиқ карда мешавад ва аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва адои ҷазои ҷиноятӣ озод карда мешаванд ва нисбати доираи шахсое, ки дар доираи моддаи мазкур нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва дар кофтукови расмӣ қарор доранд, бе даъват, бе ҳозиршавии онҳо парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати онҳо дар пешбурд қатъ карда мешаванд ва кофтукови доираи ин гуна шахсон бекор карда мешавад. Инчунин тибқи қисми 1 моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф, шахсоне, ки ҷинояти дар моддаи 187, яъне ташкили иттиҳоди ҷиноятӣ ё иштирок дар иттиҳоди ҷиноятиро содир карданд, моддаи 307 яъне ҷинояти даъвати оммавӣ барои
бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистонро содир карданд. Моддаи қисми 1 моддаи 189 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии яъне барангехтани кинаю адовати динӣ мазҳабиро содир намуданд. Ё ин ки ҷинояти моддаи 308 ҷиноят яъне ҷосусиро содир намуданд. Моддаи 310 таҷовуз ба шахсияти арбоби ҷамъиятӣ ва давлатиро содир намуданд. То 1 сол ҷазои онҳо кам карда мешавад. Инчунин мутобиқи муқаррароти қисми 3 моддаи 9 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв, доираи шахсоне ки ҷиноятҳои дар қисмҳои 1 ва 2 моддаи 179 иловаи 2 яъне маблағгузории терроризмро аз 1000 сомон боло содир намуданд, ё ки қисми 2 моддаи 307 иловаи 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ташкили иттиҳоди экстремистиро содир намуданд. Қисми моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 моддаи 307 иловаи 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирок дар иттиҳоди ҷиноятӣ, ташкилоти ҷиноятӣ, ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияи ҷамъиятӣ ё дигар ташкилоте ки нисбати он аз ҷониби суд қарори эътибори қонунӣ пайдо кардааст дар бораи барҳам доданаш. Ва дар охир ҷинояти дар моддаи яъне ки 307 қисми 1 моддаи 307 иловаи 4 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон таълими ташкили таълими экстремистӣ ё гурӯҳи таълимгирандагони таълимоти динии экстремист доштаро ташкил кардаанд, навобаста аз маҳдудиятҳои дар қонуни афв пешбинишуда муҳлати ҷазои онҳо то 3 сол кам карда мешавад. Инчунин нисбати доираи шахсоне ки нисбати занон ва ноболиғоне ки ҷиноятҳои боло номгиршударо содир кардаанд, нисбати доираи ин гуна шахсонам навобаста аз маҳдудиятҳои дар қонун пешбинишуда агар ҷиноятҳои характери экстремистӣ, террористӣ доштаро содир карда бошад ҳам яъне то 3 сол кам карда мешавад. Фарҳод Асламзода, як қисм ҷиноятҳои коррупсионӣ ва хусусияти коррупсионӣ дошта низ зери амали Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қарор гирифтаанд. Аз ин рӯ дар хусуси ин ҷиноятҳо ва дар масъалаи ҷуброни зарари расонидашуда вобаста ба ҷиноятҳои зикршуда андешаи худро баён мекардед. аз 52 моддае ки дар тобеати тафтишоти мақомоти агентӣ қарор доранд ба истиснои баъзе қисмҳои дахлдори моддаҳои мансуб ба тобеати тафтишоти агентӣ, дигар ҳама моддаҳои тобеати тафтишоти агентӣ буда таҳти амали Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв қарор дода мешаванд. ҳамзамон бояд қайд намуд ки талаботи асосӣ дар мавриди татбиқ намудани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв, хусусан дар мавриди ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта, пеш аз ҳама дар он ифода меёбад ки кирдори ҷиноятиро шахсони ҷиноят содир намуда бояд то лаҳзаи мавриди амали Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв содир намуда бошанд ва ҳамзамон зарари моддӣ дар натиҷаи кирдорҳои ҷиноятӣ расонидашудаи худро бояд пурра талофӣ намуда бошанд. ҳолати мазкур дар нисбат ба занон ва ноболиғон каме аз истисно муқаррар намудааст ва ин ҳам бошад яъне танҳо дар сурати мавҷуд будани зарар дар ҳаҷми то 100 000 сомонӣ, яъне агар ҷиноят аз ҷониби занон, хусусан агар аз ҷониби занони содир шуда бошад ки ҷинояти хусусияти коррупсионӣ доштаро содир намуда бошанд ва ҳаҷми зарари моддии расонидаи онҳо то 100 000 сомонро ташкил диҳад, қонунгузор яъне хусусан Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба зан, модар имконият ва шароит фароҳам овардааст ки бидуни барқарор намудани зарар нисбати онҳо Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв татбиқ карда шавад. Яъне истиснои ҳолати мазкур ҳамчун ҳолати истисно нисбат ба шахсони мансабдори ҷинси мард буда татбиқ карда намешавад. Гузашта аз ин бояд қайд намуд ки дар моддаи 5 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ки пешбури парвандаҳои ҷиноятии зерин таҳти таҳқиқ, тафтиш пешакӣ ва баррасии суд қарор доранд ё аз тарафи судҳо баррасӣ нагардиданд қатъ карда мешавад. аз ҷумла оид ба ҷиноятҳое ки то рӯзи қабули қонуни мазкур аз тарафи шахсони дар моддаи 1 ҳамин қонун пешбинишуда содир гардиданд, нисбати шахсоне ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир намуданд, нисбати шахсоне ки қасдан ҷиноятҳои на чандон вазн ё дараҷаи миёна содир намуданд, нисбати шахсоне ки ҷиноятҳои пешбинӣ намудаи
қисмҳои 1 ва 2 ва 3 моддаи 245 яъне ҷинояти азони худкунӣ ё исрофкорӣ, қисмҳои 1 ва 2 моддаи 246 ғайриқонунӣ гирифтани кредит, тасарруфи пули молӣ ба тариқи кредит дода шуда, қисмҳои 1, 2 ва 3 моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, халлобӣ яъне тасарруфи моли мулки ғайр борои фиреб ё сӯистифодаи боварӣ, моддаи 257, қисми 2 моддаи 264 ва моддаи 292 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон содир намуда зарари модди расонидашударо пурра талофӣ кардан татбиқ карда мешавад. Оид ба ҷиноятҳое ки то рӯзи қабули қонуни мазкур аз тарафи шахсони дар бандҳои 7, 8 ва 9 моддаи 3 ҳамин қонун пешбинӣ шуда содир гардидаанд. вобаста ба тавзеҳи моддаи 5 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ҳаминро бояд қайд намоям ки агар аз ҷониби шахси мансабдор то мавриди амали қонуни мазкур ҷинояти дар моддаҳои 314 қисми 1 яъне сӯистода аз ваколатҳои мансабӣ, моддаи 316 баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ, моддаи 324 гирифтани мукофот борои тамаҷҷӯӣ, моддаи 319 гирифтани пора яъне аз ҷониби шахси мансабдор гирифтани пора қисми 1, моддаи 322 хунукназарӣ, моддаи 323 сохтакорӣ, моддаи 295 сӯистифодаи ваколат аз ҷониби ташкилотҳои тиҷоратӣ, моддаи 259 соҳибкории ғайриқонунӣ дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон содир гардида бошанд дар сурати розигии шахс пешбури маводи сандишӣ ё парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо бо татбиқи санади афв аз оғози парвандаи ҷиноятӣ рад карда мешавад ё ин ки агар дар сурати оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ дар пешбурд қатъ карда мешавад ё ин ки шахсони мансабдоре ки бо истофода аз ваколати мансабдорӣ ҷинояти дар моддаҳои 245 қисми 2, қисми 3 моддаи 246, қисми 2 моддаи 247, қисмҳои 2, 3 моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда содир намуда маблағи зарари модди расонидашударо пурра талафӣ намуда бошанд нисбати онҳо низ тибқи тартиби муқарраршуда меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв татбиқ карда мешавад. гузашта аз ин дар қонуни мазкур дар баъзе аз қисмҳои дахлдори моддаҳои мансуб ба тобеати тафтишотии агентӣ маҳдудият муқаррар карда шудааст ки новобаста аз барқарории зарар меъёрҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв нисбат ба шахсони мансабдоре ки ҷиноятҳои коррупсионӣ хусусияти иқтисодӣ доштаро содир намуданд татбиқ карда намешавад. Масалан агар шахси мансабдор ҷинояти дар қисми 4 моддаи 245 яъне азони худкунӣ ё исрофкориро бо миқдори махсусан калон ва ё ин ки ҷинояти дар қисми 4 банди б моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷинояти қаллобиро бо миқдори махсусан калон содир намуда бошад новобаста аз барқарории зарари моддӣ нисбати чунин категорияи шахсон қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв татбиқ карда намешавад. ҳамзамон маҳдудият дар дигар қисмҳои тобеати дар дигар қисмҳои моддаҳои кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба тобеати тафтишотии мақомоти агентӣ мансуб мебошанд муқаррар шудагиаст. аз ҷумла дар қисми агар шахс ҷинояти дар қисми 3 моддаи 314 қисми 3 моддаи 316 ҳамзамон қисми 4 моддаи 319 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистонро содир намуда бошад яъне ҳамин қабил ҷиноятро содир намуда бошанд дар ин сурат дар лаҳзаи баррасии мавод ва ё ин ки дар марҳилаи тафтиши пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо қатъ карда намешавад ва қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв татбиқ карда намешавад. фаррух раофзода дар хусуси амали қонуни афв нисбат ба ҷиноятҳои ба муқобили озодии ҷинсӣ чӣ гуфта метавонед? хуб ҷиноятҳо ба муқобили озодии ҷинсӣ ва дахнопазирии ҷинсӣ дар моддаҳои 138, 139, 140, 141, 142 пешбинӣ шуданд ва қонуни афв қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба ин категорияи ҷиноятҳо ду тарзи муносибатро ироа кардааст. ин якум умуман татбиқ накардани меъёрҳои қонун ба ҷиноятҳои таҷовуз ба номус ва ҷинояти ҳаракати зӯроварии дорои хусусияти шаҳвонӣ ки барои ҳарду ин ҷиноятҳо қонунгузор ҷазои якумра маҳрум сохтан аз озодиро пешбинӣ намудааст ба ҳама қисмҳои ин ду модда. инчунин ба моддаи 142 иловаи 1 ки он алоқаи ҷинсӣ ва дигар ҳаракати дорои хусусияти шаҳвонӣ боисшуда аз эътиқод ва боварии динӣ аст. барои ҳамин се модда
умуман қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв татбиқ карда намешавад. Яъне ин гуна маводҳо рад карда намешаванд, ин гуна парвандаҳои ҷиноятӣ қатъ карда намешавад, агар тафсилотро ба назар гирем. дуюм тарзи муносибат ин барои хуб қисмҳои муайяни моддаҳо татбиқ шудан ва барои қисмҳои муайяни моддаҳо татбиқ нашудани ин қонун аст. Ин нисбати моддаи 142 бахши 141 алоқаи ҷинсия дигар ҳаракат дорои хусусияти шаҳвонӣ бо шахсе ки ба синни 16 солагӣ нарасидааст ва дуюм ҳаракати бадахлоқона. Барои ин ҷиноятҳо танҳо барои қисмҳои сеюмаш татбиқ намешавад ва барои қисмҳои 1 ва 2 татбиқ мешавад. Сабаб он аст ки ҷинояти моддаи 138 я 39 хуб инҳо ҷиноятҳои зӯроваронаи ҷинсӣ мебошанд ва ҷиноятҳое ки дар моддаи 141 я 142 пешбинӣ шуданд инҳо ҷиноятҳои ғайри зӯроваронаи ҷинсӣ ҳастанд. мусаллам аст ки амали қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ба 18038 нафар маҳкум шуданд, оне ки дар зерсохторҳои Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон адои ҷазо мекарданд, татбиқ гардидааст. ва аз суҳбати имрӯза бармеояд ки дар мақомоти тафтишотии кишвар низ хуб шумораи шахсоне ки амали онҳо кирдорҳои ҷиноии онҳо зери амали қонуни афв қарор мегирад зиёданд ва ин шумора яъне рӯ ба афзоиш дорад. яъне татбиқи қонуни афв нисбат ба чунин ашхос ки дар рафти таҳқиқ ва тафтиши пешакӣ бо парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати онҳо татбиқ мегардад. аз ин рӯ мехостам пурсам аз шумо ки хоб дар мақомоти прокуратура, корҳои дохилӣ, амнияти миллӣ ва коррупсия ҳолати татбиқи амалии қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв нисбати чанд нафар шахсон бо чанд парвандаи ҷиноятӣ ё маводҳо мавриди баррасӣ ё татбиқи қонуни афв қарор дорад ё ин ки нисбати чанд нафар шахсоне ки таҳти кофтуков қарор доранд ва кирдори содир намудаи онҳо зери амали қонуни мазкур қарор мегирад, чӣ қарорҳо қабул карда шудааст? аллакай рӯйхат ва номгӯи маводҳои санҷишӣ ва парвандаҳои ҷиноятӣ ки ба талаботи афв мувофиқанд ва бояд мувофиқанд ба ин маводҳо рад карда шаванд ва парвандаҳои ҷиноятӣ қатъ карда шаванд дар мақомоти прокуратураи ҷумҳурӣ маълум аст. Прокуророни поёнӣ аллакай омода шуданд ки бо маводҳои санҷишӣ пуррагии санҷишро таъмин карда қонунро татбиқ кунанд ва чунон ки қаблан ҳам қайд кардем бо парвандаҳои ҷиноятӣ амалҳои заруртарин ё муҳимтарин тафтишотӣ гузаронида шуда дар муҳлати камтарин ва наздиктарин талаботи қонун татбиқ ва парвандаҳои ҷиноятӣ қатъ карда мешавад. пас аз ба имзо расидани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв ки рӯзи 17 июни соли ҷорӣ ба қувваи қонунӣ даромад, тамоми мавод ва парвандаҳои ҷиноятие ки дар бойгонӣ ва пешбурди муфаттишони мақомоти корҳои дохилӣ қарор доштанд мавриди омӯзиш қарор дода шуда, вобаста ба онҳое ки он парвандаҳои ҷиноятие ки бояд мавриди татбиқи қонуни афв қарор гиранд, айни ҳол амалҳои тафтишии зарурӣ гузаронида шуда дар ҳолати қабул намудани қарори ниҳоӣ қарор доранд ва дар муҳлате ки қонун муқаррар кардааст, яъне дар муҳлати 2 моҳа бо тамоми мавод ва парвандаҳои ҷиноятӣ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв татбиқ карда мешавад, иҷрои қонун таъмин мегардад. бо масъали дар амал татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз тарафи раёсати тафтишоти Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон шӯъбаҳои тафтишоти он дар шаҳри Душанбе ва вилоятҳо муайян карда шуд ки дар пешбурди онҳо 84 парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати 87 нафар шахсоне ки даст ба ҷинояти дар қисмҳои 1 ва 2 моддаи 179 иловаи 2 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон яъне маблағгузории терроризм оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор гирифтааст ва бо дар асоси талаботи моддаи 230 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон баъди анҷоми тафтишоти пешакӣ тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ дар пешбурд боздошт карда шудааст. Аз ин шумора
дар доираи 68 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 68 нафар ки ҷинояти дар боло номгиршударо содир кардаанд таҳти татбиқи аф қарор мегиранд, чунки маблағгузории онҳо ба терроризм, экстремизм то 1000 сомониро ташкил медиҳад. Навобаста аз ҳозир шудани онҳо ба тафтишоти пешакӣ нисбати онҳо парвандаҳои ҷиноятӣ дар пешбурд қатъ карда мешавад ва кофтукови онҳо бекор карда мешавад. Инчунин аз соли 2024 то ин ҷониб аз ҷониби Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шуъбаҳои он дар шаҳру вилоятҳо 703 парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати 703 нафар дар содир намудани ҷинояти дар қисми 2 моддаи 307 иловаи 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои содир намудани ҷинояти иштирок дар ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияи ҷамъияти динӣ ё дигар ташкилоте ки нисбати он аз ҷониби суд қарори эътибори қонунӣ пайдо карда дар бораи барҳам додани ё манъи фаъолияташ бинобар сабаби ба амал баровардани кирдори экстремистӣ мавҷуданд, оғоз ва мавриди тафтиши пешакӣ қарор гирифтанд. Бинобар аз тафтишоти пешакӣ пинҳон шудани 83 нафар шахсоне ки ҷинояти мазкурро содир карданд, тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ боздошт карда шудааст ва нисбати онҳо кофтукови расмӣ эълон карда шудааст. Айни замон шахсоне ки ҷинояти мазкурро содир карданд дар доираи 77 парвандаи ҷиноятӣ нисбати онҳо тафтиши пешакӣ идома дорад. Бо ин парвандаҳои ҷиноятӣ ки бо қисми 2 моддаи 307 иловаи 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шудаанд, қайд кардан ба маврид аст ки баъди анҷоми тафтиши пешакии парвандаҳои ҷиноятӣ онҳо ба мақомоти судӣ ирсол карда мешаванд ва аз ҷониби мақомоти судӣ бо баровардани ҳукми суд нисбати доираи ин шахсон муҳлати ҷазо то 3 сол кам карда мешавад. пас аз қабул ва мавриди амал қарор гирифтани қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи АФВ, раёсати тафтишотии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза ба коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон бо иттиҳоди тафтишотӣ, яъне шуъбаҳои тафтишотии мақомоти агентӣ дар шаҳри Душанбе, вилояти Суду Хатлон ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо мақсади татбиқи амалии қонуни мазкур тадбирҳои назаррасро анҷом дода истоданд, ҳамзамон бо назардошти он ки дар баррасӣ ва истеҳсолоти воҳидҳои тафтишотии мақомот маводҳои санҷӣ ва парвандаҳои ҷиноятӣ мавриди баррасӣ қарор доранд, дар муддати муқарраршуда дар назар дошта шудааст ки бо ин маводҳои санҷишӣ ва парвандаҳои ҷиноятие ки таҳти амали қонуни мазкур қарор мегиранд, яъне қонуни мазкур нисбати доираи шахсони муайян татбиқ карда шавад ва дар ин асос маводҳои санҷишӣ аз оғози парвандаи ҷиноятӣ равад ва ин ки парвандаҳои ҷиноятӣ дар пешбурд қатъ карда шаванд. Ҳамзамон дар назар дошта шудааст ки бо татбиқи меъёрҳои қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи АФВ, яъне парвандаҳои ҷиноятӣ бе даъват ва ҳузури шахсони дар ҷустуҷӯ қарор дошта дар пешбурд қатъ карда шавад. ташаккури зиёд. Бинандагони арҷманд, аз суҳбати имрӯза ба хулосае омадан мумкин аст ки теъдоди шахсоне ки кирдорҳои ҷиноятии содирнамудаашон таҳти амали қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи АФВ қарор мегиранд, бо шумораи парвандаҳои ҷиноятӣ дар истеҳсолоти мақомоти таҳқиқу тафтишотӣ ва суд қарор дошта афзоиш меёбад. АФВ имкони нав барои ислоҳшавӣ ва қонун роҳи дурусти зиндагист. агар хоҳӣ озод бошӣ, ғуломи қонун бош. бигзор ин эътимоду боварии давлат оғози зиндагии шоиста ва ояндаи неки шумо бошад. саломату сарбаланд бошед.